ҳамин кира хондум як рӯз ай интернет ҳамин конструктори титаника ҳамин конструктори ҳамин титаника сохтаги одам як ба номи томас эндрюс амтари конструкторш будааст. ҳамин титаника дар ҳамун мақола овардааст ки 55,000 лашадини сил доштааст. ака бисёр мақсад хаёҷа ҳамин қадар 260 метр дарозишу 33 метр баландишу наи қадар 28 метр паҳмишу ҳамин овардаасту баъд ҳамин гарантияша ҳамин хел гарантияи вазбин додагӣ баъд ҳамин конструктор ҳамаро ҷамъ мекард журналистҳоро баъд савол-ҷавоб мешавад. баъд дар ҳамонҷо мега журналистҳо пурсиданаш ки хоб ҳамин титане ки худат сохтӣ мақсад эътимодӣ дорад дар сафар эътимодӣ дора мақсад то чӣ андоза ҳамин мақсад комилу пурра аст ки яъне дигар ягон ҷои хавф хатар надошта бошад. баъд мега ҳамин конструктор гуфтааст ки ман ҳамин қатон мегӯм ки ҳамин хел гуфтааст ана мустаҳкаму ҳамин хел дилпир сохтагием ки худо чапакаш наметонад. ҳамира гуфтааст ки худо чапакаш наметонад гуфтааст. ҳамин ғуруре не ҳамин ғурол ҳамин бадбахти фиръавн ки салтанату ҳама шароиту имконияту ҳамин бардоро ки саржид баъд гӯ ана раббукумул аъло ман худои бузургам. ҳамин хелайда аку ҳамин қудрату сарват ҳамин агар камтар контрол накунӣ риоя накунӣ оянда омада интари ҳама боду бухор меборад. баъд мега ҳамин гап ҳазад лекин бин на чандон умри дарозе ҳам надида як пора яхпора якум сафарш да дар ҳамунҷа назунагӣ ки 15 апрели 1912 аҷибиш ҳамин ки ҳам конструктор ҳам буда унҷа хичам буд ина 1567 кас мега дар ҳамунҷа мурд 2200 кас мебурда эндрюсо ҳамин одам конструкторш будааст. ака гапа бинем бародаро ғурура бинем ки худои меҳрубон ҳамин хелчиҳо дар баробари ғурур шикасти ҳамин равӣ хоб беобрӯ шарманда шидани ҳамин равӣ. барои ҳамин бародарои азиз ки мо аз ин маҳфилҳо ин қадар барои шумо гуфтанем ки чизе мешнавем хоб бояд ҳамун чизое ки дар худомон дорем мешнавем аз номи забони пайғамбар вақте меганмон ҳамора дар худомон хоб ҷорӣ кунем ва матраҳ кунем то ки иншоалло барои мо шумо хайри дунё охират мешавад. алло ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.